ассалому алайкум бародаро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотаҷикистан. Бародаро, хушомадед ба канали мо. Дар навори имзо якчандта мошинои ҳархела арзона мондагием. Ҳамашон бо дархости шумо ҳам дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насоед. Дар канал подписатсия кинед, дар видео навор лайкҳоро бимонед ва дар комментария мошиное мехозед ки онро номашо бинависед. Мо ҳамон номи мошиноро наворҳоша бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошинаҳои фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои рӯи экраномдагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. Мо дар намудҳои оянда пешкаш харидорӣ мекунем. Бародаро, нашод лабои намуд реклама дар имо ё ватсапи мо муроҷиат кунед. Марҳамат, дар рақамҳо дар рӯи экран лабои намуд рекламаро қабул мекунем. Бародаро, дастгирӣ кинед, видеоро падилитса кинед дар имо ватсап ва дигар сайтҳо. Мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Якум мошинаи фурӯшии мо бародаро Camry D мебошад ки соли бариш 2011 объёми мотор 2.5 сӯзиш вориш бензин. Коробка пердашаш автомат ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. мошин ягон камдиву расход надорад. Мошина фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Мошин қарор дорад дар ноҳияи 5. нарша 120,000 сомонӣ гуфтааст ки боз муомилаи хуб дорад. бародаро, сирожна мошини фурӯшай нархаш бениҳоят мақсад арзон мекунанд. муомилаи хуб дорад. бародаро, нарша 120,000 гуфтааст, боз савдои хуб дорад. рақамҳои телефоншон ва ватсапшон дар рӯи экран. марҳамат, касоне ки харидор бошед мошина муроҷиат кунед. рақамҳои соҳибаш ватсап ҳам ҳаста. ин рақамашон дар рӯи экран занг бизанед. мошин бениҳоят ҳолаташ хубай, сирожна фурӯшай. бародаро, касоне харидор бошед ба харинша фоида менаед. ва бародаро, кадоме шумо агар мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар рақамҳои комментариябадагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорро мекунем. ва бародаро, аз ҳар як кадоми шумо хоҳиш менам ки дар канал подписатсия кинед, дар видеонавор лайкҳоро бизанед ва дар комментария ҳатман мошина мехозед ки номашро бинависед. мо ҳамон мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем ва видеоро падилитса кинед дар имо ватсап ва дигар сайтҳо дастгирӣ кинед. бародаро, ҳамин қати ҳамин дору саргардон ҳамин дору мара девона када қати ҳамин клентон бародаро нигоҳ кунед. ҳамин дору насанде дар бораи мардонагия калон ғаф ва дар бораи ҳамин вирус пируса мекиша. ҳақиқатан ҳамин чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инами қилпа сабчи охирсаншин кадоми дору нигоҳ мекунам. асбобу анҷомаш рулеткаш ва дар дасташ ҳам бародар бародар гӯштаидо матрак як дору намекунам. ва барои то дору овардам макон маҷнун меган ира барои простатит хунукӣ барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез тез мерем беҳад дору хуба. яке аз беҳтаринош ия биюм беҳтараш инам биохес мегам полни худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли малайзия. бародаро баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти ба бибинед новобаста зани марди кам тарак ҳамин куталиро мебурӯи ҳакас мекунӣ. манама муроҷиат ка результати сарфоиза оригиналаш бо боварӣ бародаро занг бизанед. мошини навбатии мо бародаро Пелозафира мебошад ки соли бариш 2008 объёми мотор DVD сӯзиш вориш бензин. коробка пердашаш автомат ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, ҳолаташ беҳтаринай. ҳуҷҷат то моҳи сентябри 2026 дорад. дта комплект баллони зимнӣ ва летнии қати дискаҳош. нархи мошин 67,000 сомония. камтар муомила дорад, алиш намешавад, фақат сумқатӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои телефоншон ва рақамҳои ватсапшон марҳамат дар рӯи экран занг бизанед. мошин муомила дорад.
ва бардорро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкҳоро бизанед ва дар комментар ҳатман мошинои мехосед номашро бинависед. Мо ҳамаи мошинро наворҳоша бисёртар мекунем. мошини авватии мо бардорро Toyota Corolla мебошад ки соли бариш 2011 объёми мотор 1.8 сӯзиш воридиш бензин. коробка передачааш автоматӣ ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора, тонировка дора. мошин 100%. мошина фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, тамоман ягон камдиву расход надора. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 111 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардорро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкҳоро бизанед ва дар комментар ҳатман мошинои мехосатитонро номашро бинависед. мо ҳамаи мошинро наворҳоша бисёртар мекунем. Toyota Corolla бинависед, як навор дига фақат Toyota Corollaҳоро мемонем. дастгирӣ кунед, бардорро лайкҳоро бизанед.